Дарс рафтестай, муаллим шитагиай, дарс рафтестай. Хай дарс тамом мекунад, охирон вазифаи хонагӣ метиҳад. Мега ҳами одамизод дар ҳами дунёи равшан чие бина ки возбуждать мешавад. Ҷаббор ҳами қифо мехезӣ мега. Навор сохта шудагай бо дастгирии сайти 1xb. Дар инҷа коэффисиентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем, ки ссылка ш дар комментария. Ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистрация кунед, барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. Хай ханда ҳами зиндагӣ ханда хати зеб дорад. Ҳар рӯзе гирья кунӣ, гирья кунӣ маъне намекунад. Биё як бори дигар механдем дар бо даъвои тоза ба мо як дуои хайр, мо сафар дорем. Дарс рафтестай, муаллим шитагиай, дарс рафтестай. Хай дарс тамом мекунад, охирон вазифаи хонагӣ метиҳад. Мега ҳами одамизод дар ҳами дунёи равшан чие бина ки возбуждать мешавад. Ҷаббор ҳами қифо мехезӣ мега муаллима бугум. Мега гап зан. Мега зана ки бибинӣ возбуждать мешавад одам. Даф шав мега сигари худозда пага падарат хти биё. Та чӣ хеле тарбия, чӣ хеле ба вой расидӣ. Пага дарс сар меша, муаллим хай журнал пурнро тафтиш мекунад. Ҷаббор парти қифоду нос задагӣ роҳат резад. Мега Ҷаббор чӣ бу бе падар омадӣ ту мактаб? Мега падарам нахост бия. Чӣ гуфт падарат? Ҳечи мега ман падарам гуфтам ки муаллим пурсид чӣ чиро бибини одам возбуждать мешавад. Ман гуфтам занака муаллимро сир кард ки падарат хти биё. Ман гуфтам падар ман неправильно гуфтам. Гуфт агар ту правильно гуфтӣ, значит муаллими ту кунтеай. Салому алайкум. Як лаҳзаи хотирот, як ҳазлу шӯхӣ барои биродарои ғарибе ки интизори анекдотҳои мо мешаванд. Ғарибӣ хай кӯи сахтай, ҳама Россия, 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 Россия. Камбағалам зан мегирӣ, 7 сол 8 сол зиндагӣ мекунад, гудакдор намешавад. Палано мекаши, мега ман як ғарибӣ бирам. Медави тараф, медарав ӯ тараф, билетам нархш дар осмони ҳафтум. Ягон кас пул наметиҳад, пеш як ҷураш мера. Мега пул дар кор, ғарибӣ рафтан дар кор. Мега пул надорам биродар, нами ям маймун дорум, инами бигӣ бар мефурӯшӣ, чӣ коре мегирӣ, ами айма тада падарка. Маймуну тикаш мекунад, хона меои бенасрин, занак мега чо кард, мега пул наёфтум. Нами як ҷура доштум, як маймун дод, ки амиро чӣ кор кунем? Нафурӯш гуфт ай мардаке, хавали було мекунем, ин маймунак мо хатима беста. Мардак мехеза, кору бораш буд меша, мехеза Россия меояд. 8 моҳ, 9 моҳ мегарда, мерава хонааш, зануш нест. Ҳамсояро фарёд мекунад, мега зани ма ку? Мега зан та балниса бурдам. Чӣ гапа? Зоиданӣ бурдане? Ваҳ! Ин па 8 сол зиндагӣ кардем, нашид. Ҳамин як сол набудини мо дига чӣ хеле шуда баша, барам ку. Медавме балниса радом айта файро мекунад. Соҷидие, Соҷидие, нар кади ё мода, чӣ кади, бача ё духтар? Занак ҳама хеле давон ай бола чӣ мега? Вой дар мардакам бумурме, вой дар мардакам бумурме, вой рум сиёҳ шуве. Варочо, тамоми варочо палата ба палата сур кидеся. Бихапам ба мефаҳмем бача ё духтар. Саломат бошед.